дӯстони гиромӣ, хушбахтона имрӯзҳо ҳама телефони мобилие дорад, ки тавоноӣ ба наворгирӣ дорад ва акнун дигар чӣ ҳодисаҳои ғайриоддии аҷибе ки нашава, дарҳол телефонашонро бароварда ба навор мегиранд ва ба дӯстонашон тариқи интернет равон мекунанд, то ки дигарҳо ҳам бинанд. Ва дар ин навор бошад, мо аз ҳама видеои интересни, аҷибу ғайриоддиша ҷамъоварӣ кардем ва ба шумо ҳозир нишон медиҳем. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обун нашавед, зангlaро пахш намоед ва мо роликро сар мекунем. Рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як икс боз ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама, бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. дӯстон, дар баробари дидани ин видео ҳамаи мо даҳшатзада мешавем, чунки дар як миҷа задан мо фикр мекунем, ки саг аллакай зери чархи грузовик монд, аммо хушбахтона ин тавр нест ва ӯ ҷон ба саломат буд. Албатта ин мӯъҷиза аст ё ин ки не, фикрҳоятонро дар комментария нависед. тамошобинони гиромӣ, дар навори навбатӣ дар лодка мебинем як саг ва ду зан аст ва ҳангоме ки саг аз дохили лодка мепарад, лодка бошад чапа шуда ғарқ мешавад ва аз ин рӯ мо мефаҳмем, ки ин лодка благодаря ана ҳамин саг дар болои об истодагӣ буду халос. ва ҳангоме ки саг мепарад, худтон шоҳиди он мешавем, ки тавозуни ҳамин лодка дар дасти ҳамин саг будааст. тамошобинони гиромӣ, дар ин ҷайи коробкара ки чӣ хеле мебинем худаш афтида сари рул, агар ҳамин бача худаш мехост ҳамин кора карда, ҳаргиз дасташ намеомад ва чизере ки мебинем ин ҳақиқат аст. дар навори навбатӣ бошад, ин полкаҳо бошад аз бори зиёд тоб наварда мешикананд ба маънои аслияш. ҷавони навбатие ки дар ин магазин бозӣ кардестай, ба фикрам, ки коргари ҳамин магазине ва вақте ки камера соҳибои магазин тамошо мекунанд, ида ин моҳ премия нест, барои он ки дар вақти кор бозӣ дорад. дар ин ҷо бошад, ба назари мо чунин менамояд, ки гӯё мард бо хук гӯштингирӣ дошта бошад. ҳар гуне ки набошад, хук дар ин ҷо ғолиб меояд. ҳатто даҳшатовар аст мо тасаввур кунем, ки бо ин грузовик чӣ гап шуда бошад. чӣ гуне ки набошад, ронанда бар роҳи худ идома дорад. дар навори навбатӣ мо мебинем, ки аз ин мошини боркаш як бори хеле аҷоиб бо муваффақият дар замин сукут кард. ҷавони навбатӣ бошад, дар велосипед дар дохили об шино карда великронӣ дорад, аммо дар дасташ зонтик, яъне чатр қабидагӣ аст. гӯё ки ин чатр ӯро аз об наҷот медода бошад ё ин ки ягон маъние дошта бошад. хуб дӯстони азиз, сабаби чатр дар дасташ буданро дар комментария нависед, ки мо нафаҳмидем. ҳангоме ки бори аввал ин малро бо ин саги роботияш дар дасташ мебинӣ, ҳатман фикр мекунӣ, ки оянда аллакай имрӯз аст. беҳтараш мешавад, ки дар рӯзи зодрӯзи худ ин трюкро бо бакалҳо иҷро накунед, албатта ки агар шумо пешхизмати профессионал набошед. ба фикри ман ин занак дар сериалаш ақиб мондагӣ барои ҳамқа бениҳоят саросемай мехоҳад, ки вовремя дар хона шавад. ҳатто пеши раҳи ин зана ҳамин шлагбаум гирифтан натонист. навори навбатӣ бениҳоят навори хандаоваре. дӯстони гиромӣ, ин духтарак мехост, ки ин моҳиро дар даст дошта бо телефонаш аксбардорӣ кунад ва ҳангоме ки аксбардорӣ кард, телефона бо моҳӣ перепутат кард ва ба ҷои он ки моҳиро дар дохили об партояд, телефонашро мепартояд. акнун на сурат асту на телефон. ин ҷавон бошад, ҷою мақомро барои селфи кардан дуруст интихоб накард ва бо ҳамин сабаб бо телефонаш хайру хуш кард. ин ҷавон бояд ба худо шукр кунад, ки ба ҷои телефон метавонист ҳатто худаш парвоз кунад, чунки дар ин ҷо боду ҳаво он қадар мусоид ба назар намерасад. экскаваторе ки дар ин мошини боркаш буд, ба монеае ки дар боло насб шуда буд, зада ба замин афтод ва мошини боркаша ронандаш бошад, ҳатто аҳамият ҳам надод, ки ӯ аллакай бебор аст ва ба роҳаш идома дод. ронандаи экскаватори навбатӣ бошад, мехост, ки ин мошини боркашро аз дохили хок ба берун барорад, аммо аҳволаш аз ин бадтар шуд. ҳангоме ки саҳар аз хоб мехезӣ ва дар хонат ин гуна аҳволро мебинӣ, ҷо ба ҷо мефаҳмӣ, ки имрӯз аллакай рӯзи ту нест.
чархе ки аз мошин канда буд рост омада ба мошине ки дар парковка истодагӣ буд бархӯрд. албатта хуб аст ки дар байни ҳамкорои шумо шахсони шух вуҷуд дорад. бадии ин кор дар он аст ки қурбонии ҳамон шухиҳо худи шумо ҳастед. аз зафти ҳамин видео монандае ки ба ронандаи ин автомобил бовар накардиянд ки мошини ин дар об шино карда метавонад ва ин хостааст ки ба онҳо исбот кунад ки не, албатта ки мошини ӯ шино карда метавонад ва ҳатто ғарқ шуда ҳам метавонад. дар яхе шаҳрҳои Русия пеш аз оне ки мошинро шумо гирон кунед, яъне фаъол кунед, шуморо мебояд ки аввал аз зери барф онро бароред. ин духтар мехост ки ба тамоми ҳамкоронаш коферо дар як дасташ гирифта орад, аммо ин он қадар ҳам фикри хуб набуд. дар баъзе аз давлатҳои Аврупо роҳҳо танҳо дар назари аввал бо беҳтарин качество сохта шуданд, аммо дар асл бошад ана ин гуна ҳодисаҳо низ дар он ҷо рух медиҳад. аз тамошои ин навор мо чунин фаҳмидем ки ронандаи ин экскаватор ба кори худ дер карда буд ва мехост ки миёнабур кунад бо роҳи пиёдагард. бо ин кори онҳо фаҳмида мешавад ки ба ҷои ин оина ягон ветрогенератор барои барқ истеҳсол кардан насб мекардан беҳтар мешуд ва фоидааш калонтар буд аз оне ки ин оинаро дар ин ҷо насб карданд. дар назари аввал ба мо чунин менамояд ки дар ин ҷо паворот кардани грузовик ин номумкин аст, аммо ронандаи ин грузовик ба мо исбот мекунад ки не, ҳама чиз дар ин ҷаҳон мумкин аст. тамошобинони гиромӣ, ҳамаи мо фикр мекардем ки ин гуна боркунӣ дар мошини майдаро танҳо таксиҳои бозорӣ корвон карда метавонанд, аммо не. аз дидани ин навор мо хуб мефаҳмем ки дар амрико низ чунин ронандаҳо вуҷуд доштаанд. албатта дар назари аввал ин духтар фикр кардааст ки барои чӣ бояд пули зиёдтӣ диҳам барои он ки рафта дар зал дар ягон ҷо машқ кунанд ва рақсиданро биомӯзанд, вақте ки дар роҳ дар зери осмони кушода ва равшан бе пул рақс кардан мумкин аст. аз рӯи ин навор мо бениҳоят хуб мефаҳмем ки ин мошин хизмати худша кардагиай ва бояд пенса барояд ва соҳиби мошин бошад ҳеҷ намехоҳад ки аз мошинаш ҷудо шавад. дар ин ҷо бошад ин зан бошад роли аквариума бозӣ мекунад. шумо ягон маротиба ин гуна корро дар ягон ҷо шунидаед ё ин ки фаҳмидаед? ҳатто картокелас бошад саҳарё машқ мекунад ва шумо охирон маротиба кай ба зал рафта будед? баъди бозии голф ин мардро дар хонааш меҳмони нохонда интизор буд. дар ин ҷо мо аз рӯи навор хуб мефаҳмем ки ҳатто дар байни маймунҳо ҳам окулистҳо будаанд ва аз удаи корашон бениҳоят ҳатто хуб мебароянд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. агар ба шумо писанда бошад дар канали мо обуна шуда зангуларо пахш намоед. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.